бозии дастаҳои футболи душанбе 83 ва хуҷанди хуҷанд дар варзишгоҳи марказии шаҳри ваҳдат сурат гирифт. ин дидор аз ибтидо то ба анҷом ҷолибу диданӣ сурат гирифта, дар дақиқаи 11-уми рақобат легионери дастаи душанбе 83 Акблет Ҷонс аз як вазъияти мусоиди голзанӣ истифода карду ҳисоби дидорро боз кард. дар дақиқаи 21-уми рақобат тавассути иҷрои зарбаи ҷаримавӣ капитани дастаи хуҷанд Фатулло Фатуллоев таносубро баробар намуда ҳисоб 1-1 шуд. дар қисмати дуюми рақобат ба футболбозони дастаи хуҷанд имкон даст дод ки голи пирӯзиоварро ба дарвозаи душанбе 83 зада аз ғалабаи навбатии худ дар чемпионати Тоҷикистон истиқбол кунанд. муаллифи голи ғалабаовари хуҷанд футболбози ҷадиди ин даста Тоҳир Маладустов гардид. дар даври даҳуми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лигаи Олӣ ду дастаи шаҳри Душанбе Локомотив Помир ва Истиқлол байни ҳам қувозмоӣ намуданд. дар нафасҳои нахустини рақобат ба капитани дастаи Истиқлол Алишер Ҷалилов имкон даст дод ки тӯбро вориди тури дарвозаи дастаи Локомотив Помир сохта бадин васила ҳисоби дидорро боз кунад. дар дақиқаи 26-уми рақобат нимуҳофизатгари истиқлолиҳо Эҳсони Паншанбе бори дуюм тӯбро вориди тури дарвозаи соҳибони майдон сохт. қабл аз анҷоми пайти аввали вохӯрӣ бозам Алишер Ҷалилов ташаббусро ба даст гирифту голи дуюми худро дар ин вохӯрӣ ба самар расонида дар қисмати аввали вохӯрӣ дублро марбути номи худ сохт. дар қисмати дуюми вохӯрӣ на ба футболбозони Истиқлол ва на ба рақибони онҳо дастаи Локомотив имкон даст надод ки ҳисобро тағйир бидиҳанд. ҳамин тавр дастаи Истиқлол тими шикастнопазири чемпионат боқӣ монд. дар доираи даври даҳуми чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои Лигаи Олӣ Файзканди ноҳияи Восеф ва Куктоши ноҳияи Рӯдакӣ дар варзишгоҳи марказии шаҳри Кӯлоб майдондорӣ карданд. бояд гуфт ки ҳар ду даста баъди анҷоми марҳилаи якум дар нимаи ҷадвали мусобиқот қарор дошта барои беҳтар рамудани мавқеи худ дар ҷадвали мусобиқот талош меварзанд. вохӯрии имрӯза бошад барои ҳар ду даста баробар оғоз гардид ва дар қисмати аввали бозӣ аз ҷониби ҳар ду даста ягон ҳолати хуби голзанӣ созмон дода нашуд. дар оғози қисмати дуюми бозӣ бошад дастаи Файзканд нисбатан бартариро ба даст гирифта чанд ҳолати хуби голзаниро созмон дод. дар дақиқаҳои 64-уми бозӣ легионери ӯзбекистонии Файзканд Анвар Муродов бо дарвозабон 1-1 баромад, вале ин ҳолати хуби голзаниро ҳамлавари соҳибони майдон самаранок истифода карда натавонист. дастаи Куктош низ дар қисмати дуюми бозӣ ҳолатҳои хуби голзаниро созмон дод, вале дар ҷои дарвозабони соҳибони майдон ва дар ҷои дигар бозии начандон қавии ҳамлаварони дастаи меҳмонон имкон надод ки ҳисоб дар ин дидор кушода шавад. ҳамин тариқ дидори мазкур мусовӣ ва бидуни гол ба анҷом расида ҳар ду даста соҳиби як имтиёзӣ гардиданд. бозии аввали даври дуюм буд дар сафар, лекин имрӯз дастае ки мехоҳад ки як натиҷаи хуб ба даст биёрад, чи дар сафар чи бозие ки дар хона мешавад, бояд як муқобилияти хубишон диҳад, бояд ҳамавақт дар ҳуҷум бошад, бояд бисёртар созанда бошад дастае ки ба як натиҷаи хуб ба даст. албатта қисми аввали бозӣ ман намедонам айрӯи чӣ буд ки ё гармӣ буд ки даста бозӣ хубишон надод. қисми дуюм бозӣ мо дидем ки албатта аввали қисми дуюм ҳаракатҳои хуб буд, ҳолатҳо ҳам доштем, ҳолатҳои голзанӣ ҳам доштем, албатта ҳамонро истифода бурда натонистем. марҳилаи дуюми Лигаи Олии футболи мамлакатро дастаи хатлони шаҳри Бохтар бо барор оғоз намуд. дар ин давр дастаи хатлон дар варзишгоҳи Пахтакор тими Регар Тадази шаҳри Турсунзодаро қабул намуд. вохӯрии ин ду даста аз оғоз то ба анҷом ҷолибу диданӣ сурат гирифт. ҳамин буд ки дар дақиқаи аввали рақобат ҳамлавари дастаи хатлон Умарҷон Шарипов ҳисобро кушод. дар дақиқаи 15-ум соҳибони майдон дар назди дарвозаи худ як нафар аз футболбози меҳмононро аз по афтонид ки дар ин ҳолат довар зарбаи ҷаримавии 11 метра таъин намуд. Нозим Бобоҷонов аз иҷрои зарбаи пеналти ба хубӣ баромада ҳисобро 1-1 намуд. дар дақиқаи 51-уми пайти дуюм бозингари рақами 11 дастаи хатлон Парвиз Баки Ахунов ҳисобро 2-1 намуд. бо гузарош шудани 8 дақиқаи дигар футболбозони соҳибони майдон дар ҷаримагоҳи худ ба қоидаситезӣ роҳ доданд ки дар ин ҳолат низ аз ҷониби довар зарбаи пеналти таъин гардид. туби ҷаримавии 11 метраро Нозим Бобоҷонов ба гол табдил дод ва натиҷаро 2-2 намуда дар номаш дублро номнавис кард.
дар идома бозингарони соҳибони майдон рафти бозиро дар ихтиёри худ гирифта бо задани голи сеюм даст ёфтанд. муаллифи гол Умарҷон Шарипов дониста мешавад ва ин футболбоз дар дидори имрӯза ду голро дар номи худ муҳр зад. дар лаҳзаҳои охир бошад бозингари нави дастаи хатлон рақами 39 Жан Гатен бо голи задаи худ ба ин вохӯрӣ нуқта гузошт. бозӣ бо ҳисоби 4-2 ба манфиати дастаи хатлони шаҳри Бохтар ҷамъбаҳс гардид. бозингарони мо бисёр бозии хуб нишон доданд, вале мутаассифона боз ҳамон хатти муҳофизати мо ба хатогоҳи дахал роҳ доданд ва чӣ хеле ки шумо шоҳид будед 4 голе ки мо ба самар овардем ва дар ҷавоби 4 гол дар хатти муҳофизат шогирдони мо ба хатогоҳи дахал роҳ доданд ва нобоста ба он ки мо 4 ту ба самар расондем лаҳзаҳои хуби голзанӣ бозам бисёртар буд ва як камбудии мо дар он аст ки ҳайати дастаро қариб ки мо 40-50% тағйир додем имрӯз бисёр якдигарро фаҳмӣ байни бозингарон набуданд сабаби асоси шамид ва камбудиҳо аст дар он ҷода кор мебарем ҳаракат мекунем бозиҳои оянда боз натиҷаи хуб нишон диҳем.